салом дӯстои азиз, хушомадед ба яке аз дигар влогҳои анбоксинг. умедвор ҳастам ки ҳама кас асозен нағзен. номи ма Суман, ма аслан ай тоҷикистонум ва дар Колорадо зиндагӣ мекунам. инам ай бокси онлайн заказ кардагии ма барои кӯдако. либосҳои зимистонагӯем мешава остин дароз, чизҳои пахтагӣ заказ кардам барои кӯдакоя. این магазин номаш картерсай фақат либосҳои кӯдакона дорам. ма магазиншон рафтагӣ будам, ҳамин чизое ки ма заказ кардам ай магазиншон размероя наёфтум. ягонташ буд, ягонташ набуд ва нахаридамшона. пижама аслан дар магазиншон размер набуд, барои ҳамин ма ай магазин нахаридам. сабаби ордер карданам ҳамиай. ва иҷаям дар кӯдако либос гирифтам, майкоҳои гребондор, пахтагӣ, остиндароз ва эминҷондам брижаҳои камтар ғафстар ва брижаҳои пахтагӣ, тинакаки пахтагӣ. баъд пижамаҳои якхелаи солинавӣ гирифтам шона. кадомое ки дар Америка зиндагӣ мекунен, ин магазина рекомендатсия метимдона. медонам ки одамое ки пешай ма омадагиян ин магазина медонанд ва ма ия барои одамое ки нав омадагиян барои ҳамно мегум. рекомендатсия метиҳам. маҳсулотшон маҳсулоти хубай, пахтагиай, ҳам скидка дора, ҳам арзонтарай. чизои қиматшам ҳастай ба дар ҳар намуду тоифа одамои сатҳи паст, сатҳи миёна, сатҳи баланд, любой хел одамода либосошон ҳастай, дастрасай метавонен ки харидорӣ кунен. ами бисёри занако духтароя дар ҳами ҳама чизи нағз мекардагишон. ҳами оилаи солим доштанд ва кӯдакои солим солиҳат доштанд. падар модарат дар канорат буданд, фарзандои падарат дар канорат буданд. баъд ин чизо ай ҳама чизе ки ваё хурсанд мешанд, и ҳамаи шопинг карданай ё ки анбоксинг карданай. вақте ягон чиза харид мекунӣ, анбоксинг мекуниша, и чиз тия хурсанд мекунона. бисёри нафароя, мана мегум ки 100% занакоя, мумкин я 70-80% боша. ва ман медонам яхе одамое ки ҳамин чизо ваёя хурсанд намекунона, ё ки вообще-то неинтересное барошон ва хурсандам намекунашона. и хеле намуд одамоям ҳастай дар дунё. любой намуд одамоя дида мешавад дар дунё.
با امیر دوستای عزیز ولوگی روزای با آخر میرسانم تا ولوگای آینده خداوند نگهبانتون باشه. اگر ویدیو معقول شدگی باشه تون لایک، کامنت و подписаться کنین. اگر یگان سوال یگان چیز داشتگی باشین در کامنت نویسین، حتما جواب میگم. بای بای.